дониста мешавад рақобатҳои худро дар мавсими кунунӣ шурӯъ мекунад. Ҳамин тавр бинандагони арҷманд дастаи хуҷанд ҳоло ба майдон мебарояд то ин ки аввалин бозии худро дар марҳилаи интихобии ҷоми конференсияи футболи осиё дар мавсими ҷорӣ, яъне дар мавсими 2020 шуруъ ки ба ситоди Муҳсин Муҳаммадиев шомил буд бар муқобили кишвари тими мунтахаби миллии кишвари Қирғизистон онҳо бозӣ анҷом дода буданд ва таҷрибаи хуберо ҳам касб кардааст. Хуб, аз маркази майдон футболбозони дастаи мизбон бозиро оғоз карданд ва аввалин вазъияти хавфнокро мебинем маҳз онҳо мекӯшанд ба вуҷуд оранд. Чӣ тавре медонед тӯли чанд рӯзи охир вазъи обу ҳаво номутаддил шуд дар зарба иҷро шуд ва дарвозабон Маъмур Икромов дар мавқеи худ устувор аст. имконият барои дастаи ҳариф ва билохира ҳисоб кушода мешавад. Мутаассифона бо шурӯи қисми дуюм футболбозони дастаи ҳариф ба фишор гузаштанд ва имконияти дуюми худро ба гол табдил доданд. Болотар гуфтем ки нафаре ки бисёр партоб ба дохили ҷарима гол. Маъмур Икромов ин дафъа иштибоҳ мекунад ва боз як зарбаи дигар ва муҳофизатгари мо бартараф кард. вазъиятҳои хавфнок яке паси дигаре ба вуҷуд меоянд ва бубинед ки чӣ гуна фурсатҳо дар ихтиёри футболбозони дастаи бинандагони арҷманд. вақти асосии рақобати ин даставо ҳам хотима ёфт. вақти иловагӣ ҳоло ҷараён дорад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи нефтчӣ аст ва бо ҳамин садои уштаки дувари марказ